Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имо рекунем, мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯза навор аст баъдро квартираҳои кредит ки якхонага, духонага ва сехонага квартираи тайёр аст ки ваяш хай наличка, ине ки якхонага, духонага ёш яъне тариқи кредит ҳастае. Ва ҳастае хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бохтар, аз территорияи Калхозобод ва аз дигар тарафҳош. Ва ҳастае хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Восе, аз Рӯдакӣ, аз Душанбе, аз Ваҳдат Ҳисор ва дигар тарафҳо. Ва квартираҳои фурӯшӣ ҳамчунин аз Душанбе ва Хурған ҳастае. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор аст, дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Курси имрӯза 1000 баробар аст ба 167 сомонӣ. Навора сабрем марамат рафтем. Якам квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон ки аз пойтахт аст ки аз Душанбе тариқи кредит. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гравзавод, пеши мактаб, поликлиника, бозорча ва бозори Калон. Ду остановка поён аз бозори Корвон аст баъдро ки ҳама намуд самт маҳв шуда инами дом аст, айни ҳол сохтмонаш рафтеса. Яъне якхонага, духона ҳама намуд версия дорад. Хоб квартираи навбатии мо якхонага дар шашум ошина 37 квадрат, обсӯ дар тирезаҳои граунҷа мечаспонам ва перегородка, монтаж, картоша ёша аз ҳисоби ҳамин офис, аз ҳисоби ҳамин дом када метиҳам. Ва абои дигар намуд шпакиловка ёша худатон, яъне ки худатон мекунед дигаша ба дили худатон. Дар тиреза, перегородка, шкатор, монтаж ёш аз ҳисоби ҳамин офис. Тариқи кредит 1 сола дода мешавад 50% пешакӣ ва нархи квартира кадоме ки мегирад наличи 150 000, кадоме ки агар кредит мегирад 1 сола дода мешавад. Ва бо ҳаста духонага доранд дар 4 ошина, дар 5 ошина ҳаста иношам 150 000 аст ва якум ошинаш аст 135 000 сомонӣ аст баъдро якхонага. Хоб агар кадоме ки мегӯяд наличи мегира арзонтар карда метиҳем, кадоме ки агар кредит мегира инам хел нарх аст бо арзон мешавад. Ва дӯстони азиз, ҳамин хел дом то 9 моҳ мегӯяд омода мешавад. Агар ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳем бо мисол аз соҳибшон пурсида мегирем. 60 квадрата, мисол 50 квадрата, 47 квадрата, яке чанд намуд дорам. Дом баъдони азиз 6 ошина дом мешавад, дута балкон дорад, ду подъезда, хоб парковка, ҷои кӯдакона, мисол ҳама чӣ ранги замонавӣ, ҳамаш мисол хоидавӣ мешавад, ҷои парковка мошинмонӣ, ҷои мисол кӯдакона, балкон ва ду подъезда. Баъд аз 9 моҳ пас мегӯяд полни худ омода мешавад ва 1 сола тариқи кредит. Хоб дута рақам дорам ки ҳар душон 24 соат кор мекунам ва ҳар душта ҳам имо, ҳам WhatsApp пайваст дорам. Марамат тариқи кредит метавонед ки 1 сола гирен. Хайна бо бештар маълумота аз соҳибашон занг зада пурсем. Мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар кӯчаи Шафиев гуфтага аст соҳибшон. Ноҳияи Восе, кӯчаи Шафиев. Агар ягон маълумотша нафаҳмида бошед, аз соҳибашон занг зада пурсед. Ҳамагӣ 4 сотиқ замин маҳсулот астае ки 7 дар хона кардага баъдро ки тирезаҳои берун часпондага аст баъдрон, як калидори калон, ошхона, баня, кухни, хона проектҳои нав ката баъдро, хонаи навсохт бо ҷои мошинмонӣ, ҷои нависам тагшуда ҳастае. Яъне ки хона хай коробка астае, фақат баъзе дар тиреза ба шкатор, монтажи хел корош мондагӣ астае. Дастроштам мегӯяд пул дар кор шуда мегӯяд мефурӯшем бо нархи арзон 135 000 сомонӣ баъдро ки бо ҳамирам ягон сом муомила мекунад, ки расходи худшон нагуфтест, яъне ки зиёдӣ не. 135 000 сомонӣ баъдро срочно мегӯяд пул дар кор шуда. Хоб якум рақамошон аст Вавилон, Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки инашам кор мекунад ва дар рақамҳои Россияшонам ҳам имо, WhatsApp ҳардуш пайваст дорад. Одамоне ки наличкати мегиранд боз ягон сом муомила дорад. Ноҳияи Восе, кӯчаи Шафоев, ҳамин хел навистия Шафоев ҳамин хел ҳаст баъдрон. Агар ягон шумо хато фаҳмида бошед, хай бо ина рақамошон аст, метавонед ки маълумотҳои пурра ва аниқша гирен. Хона бениҳоят арзоне, ай даст натиҳен рафта бинед.
мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз саёҳбародарон қарор дорад дар шаҳри бухтар дар ноҳияи Калхозобод дар Чапаев гуфтагааста соҳибшон. бениҳоят ҷойи зурда мегӯяд точкаш мегӯяд ҷойи беҳтаринае. ноҳияи Калхозобод дар Чапаев ҳамагӣ 15 сотиқ замини назди ҳавлигӣ дорад бадарон ки боз 15 сотиқи дигар замини хоҷагӣ. обшим 30 сотиқ замин астай. 15 сотиқ аз хона документалӣ ва 15 сотиқи дигар замини хоҷагӣ. 4 дар дигар хона дорад, як калидор, ҳоҷатхона, дегдорхона ва мактаб балниса мегӯяд дар пешаш, яъне ки ҷойи ободия, ҷойи беҳтаринае. ҳамин тарафи Чапаев ки ҳамин точка ки иё мегӯяд бадарон, ҳамҷода худуш заминаш 1 сотиқаш қариб ки $2000 астае. точно ҷойи беҳтаринае ки якада хай бо арзонтар ҳисоб кардесай, срочно мегӯяд пул дар курай. обши мега фурӯхта мешавад бо нархи $55,000 бадарон ки боз арзонтара мешавад. хонаш уҷои тайёр аст ки метавонед зиндагӣ бигиред. нахоҳед хай бо метавонед ки риш карда бо дар ҷош хона кунед. заминаш бениҳоят кушод, замини обӣ ва дарахтон, ҳамаш қоидавӣ. боз мегӯем ки мактаб, балниса, мағозаҳо ҳамаш медпункт дар пешаш. барои деҳқонӣ ҳам заминша метавонед кунед, барои хонам, барои чизе ки хоҳед. ҳар ду рақамошо кор мекунад. рақамҳои тисел ва рақамҳои вавилон ҳар ду бисёр шон кор мекунад, бо арзонтара мешавад. кадоме ки бидор аз Чапаев ҷо қамхели ҷойи зур аста ва заминошо қимат аста. ака мега арзон мекунем аз $55 боз муомила дорад. марама тамос гиред. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аз саёҳбародарон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регарда дар калхоз гуфтагааста Дӯстӣ Аҳорун. ҳамин хел наистям. Регар калхози Дӯстӣ Аҳорун 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр аст. бадарон ки ремонтош кардӣ, ошхона, амборхона, ҳоҷатхона, баня ҳамаш ҳастай. медоред фақат зиндагӣ мекунӣ ва дарахтони мевадиҳандам, яъне шинондагӣ дорад. обсвешам ҳастай. хоб 5 дар хона мегӯяд, 4 дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ аст. бадарон дастрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи $260,000 сомонӣ, бо арзонтара мешавад. дар комментария бисёр хоҳиш карда будем ки аз шаҳри Турсунзода, яъне ки Регар, яъне хонаи арзон мон. ина хонаи арзон 8 сотиқ замин, 5 дар хона, тарафи Калхоз, Дӯстӣ Аҳорун гуфтагааста соҳибшон. дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино дар театри Арилёни гуфтагӣ аст қафои институти санъат. духонага квартира аст дӯстон ки дар 8-ум ошина қарор дорад, 50 квадрати метре, лифташ кор мекунад, доми 10 ошина аст, ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кондитсионер, термис, кухни, гарнитур, ҳама чиз мегӯяд хатиш меистад. пеши мегӯяд пушти институти санъат, пеши театри Арилёно камихе наистям ва ориентир. дӯстон аз ҷойи беҳтарин аст ки поёнашуда ҳама чизҳои лозимӣ, банк, мағозаҳо ҳамаш дар пешаш. хоб нархи квартира мегӯяд $355,000 сомонӣ аст, бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. хоб ин ҳамин рақамошон аст, рақамҳои вавилон кор мекунад. кадоме шумо ки мехаред, марама дигар маълумотҳои пурраша гиред. агар шумо ҳамин хел квартираи фурӯшии хона, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумот чорӣ кунед, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадарон, инашам дар шаҳри бохтар, шаҳри Қориғонтепа дар Ботуробод гуфтагӣ аст соҳибош. ҳамагӣ 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 8 дар хона кардагӣ бадарон ки як калидор, як ошхона, баня, ҳоҷатхона, ҳаммом, дарахтони мевадиҳанда, обсвет, хай ремонтҳои хонаам беҳтаринае. нархшам нархи бениҳоят арзон аст ки срочно мега пул дар курае. агар кадоме ки успед кард ҳамин хонара мехара, барои ки хонаҳои арзона сраза мегиранд. хоб нархи хона мега $250,000 сомонӣ аст, бо ягон сумша муомила мекунанд ва ин рақамошон аст мегафон. ҳар як хонаҳо дар оношо ремонту кардагӣ аст ва чӯлиби ангур, обшам дар дурӯ, заминшам хай 10 сотиқ замини кушод аст.
марҳамат дӯстон азиз ба кадоми шумо ки аз ҳамин ноҳияи ботуробод ҳамин территория агар хона ки лозим бошад ина хонаи заминӣ тайёр марҳамат тамос гирем ва кадом намуди ки хонае ки ба шумо ки дар кушад дар комментария нависем квартира мехарем замин мехарем мисол хона мехарем аз куҷо дар кораи ба шумо аз куҷои Тоҷикистон мо агар ки ёфтем якум шуда шумода пешкаш мекунем фақат хоҳиш ки лайкотона фаромӯш накунед гузорем ва силкаи навори моро дар ватсапи мо падисаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар пеши бозори Кушониён гуфтагасай Соҳибуш яъне бозори Кушониёни шаҳри Душанбе сехонага квартираи бадрон ки дар сеюм ошӯна қарор дорад 65 квадрати метра лаби роҳ да мегӯяд роҳи Глаунда роҳи Калонда пеши бозори Кушониён. хоб 65 квадрати метра обсвет ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня ремонтош хуб астай доми 5 ошуна мегӯяд доми панелния дом яъне ки сайстани хуб дай сехонага дар сеюм ошунаи дом худош 5 ошунаи 65 квадрати метра термис ҳама чӣ дорад дастрошра мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 368 000 сомонӣ боз муомила дорад. Акр чанд арзон мекардагиша нагуфта ина бардор дар комментария хоҳиш карданд ки сехонага квартира монем аз шаҳри Душанбе ина нархшам бениҳоят арзон аст ва ремонтшам хуб аст дароншам кушод аст рақамош аст ва авилон кор мекунад дига маълумотша метавонед гирем фақат мо дар хизмати шумо лайкотона фаромӯш накунед ази боз такрор шавад дастгирӣ кинед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ дар райони меҳрвар гуфтагасай Соҳибуш яъне московский ноҳияи Эмир Саид Али Ҳамадонӣ райони меҳрвар 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардага бадрон ки 3 дар хонааш мегӯяд бо верандаш ремонт дорад яъне ки баня душ дар дуруни хона астай хоб ҳамаи шароитош мегӯяд обшум тайёр астай хонаам ремонт дорад 50% чизи чорашам мегӯяд қатиш метиҳем дарахтони мевадиҳанда ва дар тезаҳои нав калидор ошхона банямаш қоидавӣ дастрошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзон мешавад дар ҳамин рақамҳо мегӯяд ватсапам пайваст дорем мегӯяд соҳибшон бо хай сахранӣ карда бинем мумкин рақамҳошон кор накардак дар ватсапшон нависем фақат одамони харидори аниқ бошад мегӯяд бо муомила дорад 50% чизи чорааш қатиш метиҳем мегӯяд хай намедонем ин чира дар назар дора инаша аниқ мекунем. хоб марҳамат хай бо бештар маълумотҳои пурра ва аниқаш тариқи телефон аз соҳибашон. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон аз шаҳри бохтор аст ки шаҳри Қурғонтепа дар Тецда квартира бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад якхонага квартира аст ки дар сеюм ошуна қарор дорад 54 квадрати метра агар ки хоҳед духонагам када метавонед яъне ки дуруш кушода якхонага сеюм ошуна 54 квадрати метр бо об свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня ремонтҳои замонавӣ кондитсионер холодильник стиральная машина плитка духовка газ хоб спальный гарнитур ва телевизор ҳамихе чишо дорад ремонтош замонавӣ лаби роҳда бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ яъне ки тецдай ҳамаи чизи чорашам мега метиҳем срошна пул дар курай нархи квартира мега 260 аст бадура хай бо чанқа арзон мекардагиша нагуфтия нархиш не ки бениҳоят арзон якхонага бошад дорнош кушод аст хоб ин ҳамин рақамошон аст ва вилон кор мекард 260 квартира хай бо хатишон занг зада муомила кунед. дӯстони азиз шумо дам агар чунин квартираҳои фурӯшӣ хонаҳои заминӣ ягон мошин ягон техника ягон маҳсулот чӣ намуди реклама ки бошад марҳамат сурат маълумотшо мекунем дар видеои оянда фурӯшта мегузорем то видеои оянда.